салом алейкум пасбичикҳои муҳтарам, ҳамотон ба тинҷид, сеҳату саломатӣ бори дигар. Дӯстони азиз, имрӯза навбати навбармо аз деҳаи Чорбоғ мебошад. Дӯстони азиз, ман ҳозир дарое ки ин чӯбин мешиномем. Ин даро мушкил аст. Мана ҳаминҷо устов бошад, комментария банависанд. Дарое ки акфа мо месозем, ин дарое ки чӯбин месозем. Ин маними ҳар якташ дастӣ кор, дӯстони азиз. Ин чӯбин дарое ки чӯбин. Сони дуюм масъала, ин крашинги нест. Дар ҳама ҷо мана бенед, мағозое ки кадоме ки мебинед, устуҳое мебинед, ин хели материали, ина номаш шифон мегӯянд. Аз рӯш мо маина мезанем, нест аст дар ягон мағоза. Ин кори ин таъриф нест, просто барои одамои фаҳмишаш мегӯем. Ин беҳад заризу ягон чиркин мешавад, либой чӣ мешавад, беин малол шампуншо карда шута метавонед. Ин крашинги нест. Крашинги даро, мана ин коробкаш крашинг. Инҷа биёр. Инҷа биёр. Аста дор. Мана ин дарое ки мана ин крашинг, ин коробкаша мо краска карди. Инаш бир чизе ки расад, ягон чи намешавад. Ин мана ин ойнош ҳам дастаки кори мо, дастӣ мебошад. Ин корҳои ҳамааш дастӣ. Мана ин ойнаҳош украинский, дӯстони азиз. Ин 3D-ҳош украинский. Ҷастар биёр мана. Анҷом нишонда ин буқида буромдаги дӯстони азиз. Бихина нишонда мана. Аз ойна где-то 6 миллиметр ин буромдаги, ҳар якташ дастӣ кор, дӯстони азиз. Ки ина заказ мекунад, аз 1 моҳ то 2 моҳа ин заказа қабул карда метавонем. Албатта аква бо ин бисёр тезтар намешавад. Чиққа мана заказ дорем. Ҳамин одамам аз гуфтаги рӯзу мо ча қадар бо кам дертар овардем, дӯстони азиз. Барои ҳамин ки заказ мекунад, одамои бемалол бошад, 1 моҳ, 1.5 моҳ, 2 моҳ тоқат мекунам гӯнагар, бемор ин рақамҳо занг зада метавонед. Мо 1 моҳ, масалан 15 рӯз, 20 рӯз ба ин дарои сохтан мушкил аст, дӯстони азиз. Мана бо як нишон метавам, тамошо кунед. Ин фарқияташ бисёр зӯр. Ин ҳозир аз пешашам бенитон агар ҳамин сифат. Ин аз телефон не, дӯстони азиз. Мана тамошо кунед. Мана материалаша бо тамошо кунед. Ин ҳама хел 70 намуд ранг дорад ин даромо. Як ранг не, 70 намуд карда мешавад ин ранга. Ин бисёри одамо 70 намуд ранг нест мегӯянд. 70 намуд рангаш буромдаги, дӯстони азиз. Ҳамина рангое ки ҳаст, даже ин рангое мо намедонем ки чӣ хел ранг. Бисёри кас аз болом хандиданаш мумкин. 70 намуд рангаш дорад. Бовар кунед. 70 намуд гуфтагӣ, масалан манамин сафед, анамин бан камтар номаш бе сиёҳча метофтагиш ҳаст, хамелеон буин ҳаст, чорнумояш ҳаст, шоколадный, золотай, аз золота сал пасттараш ҳаст. Тамом намудаш бисёр. ин воймакунӣ ҷош нест. Албатта ҳамин хел. Мана даро. Ин Чорбоғ ба. Хай мана яктама ин дари ҳамомчишона, ин ранги инам сафед. Албатта вай карда додем. Чӣ? Пластики. Сафед. Ин сафед ба сафед мувофиқ меғалтад. Ин сафед, ин дарашон сафед. Мана. ин дара бинед, мана сифаташа. Мана ин ойнаҳоша бинед, мана уҷи хонаят чӣ караги тёмни метавад. Мана ин тарафа бинед, ойни чироқаша, ина чироқаша даргронда мешавад мехонотона. Аз дарун чироқаш ҳастми? Я бо даргронед. Дав аз дарун даргрон чироқашона. Дав бачам даргрон. Ана дар пӯш дара. Ина бинед чӣ хел метавад ойнаш. Мана. Ина бинед ча қадар чӣ хел зебо метавад. Мана. Ин кайфияти одама мебардорад ин даромо. Бисёр одамо скромни ин хели карда. Инам скромни, дӯстони азиз. Мана. Просто ба зеб ҳамто як одам роҳат мекунад. Просто дели настроения. ин даро дели настроения. Либои чизе ки масалан месозед, ҳамин хона ба шинида кард,
дели насири ҳам шиштагӣ биям як меҳмон биям як фарёдни як даротона ҳам ту шиштагӣ вақфа тамошо мекунанд одамо дӯстони азиз. Ин даре ки простой нест, дари простой нест. Ҳама устои ҳамин дара сохтан ба ман арзон усто будем. Ман дарое ки месозам, одамое ки дарое сохтосен вай пулашро намеарзанд. Ман ин дарое ки месозам аз 2000 сомон то 3000 сомона месозам. Ин даро бисёр арзон гафтидост. Ин дара килош 60 кило дӯстони азиз. 60 кило 4 та петли дорад. Замокош албатта оригинал, кесакиҳо ина мо кесакӣ мегӯем. Ҳамин хел адад кардам омагӣ. Ин қасқон мегӯем ё кесакӣ ё рамки дар ин панҷи тоза дӯстони азиз. Панҷи тоза ун шӯи 11 тахти хушк кардӣ дӯстони азиз. Мана ин дарое ки ҷавскори биям шода мешавад. Мана ин дар как мерседес дӯстони азиз. Мана ягон чиз мана резинкаҳо дорад. Ин четош мана сифатиша бинед. Албатта мана резинкаҳо дорад дӯстони азиз. Мана плотни кушода пӯшида мешавад. Мана сифати корумои бентона майнаш. Мана қулф ҷо кофтагӣ ҷоҳошам либой ҷош мана гарантини дӯстони азиз. Ягон ҷо сараб ина нест. Албатта аз тарафи пушташ мебинем дӯстони азиз. Мана пушташ. Мана ин тарафи пушт барои ӯсун дигар хел менамуд, ин тараф дигар хел менамуд. Одаме ки мебинад бовар кунед роҳат мекунад дӯстони азиз. ҳам то одамотон мешинад хонатонро просто дели ҳам ту бенед баҳоша монед. Ин хелакаш будме ё ягон хони яъне ҳамсоятон ба дидедме ҳамин хели дароя. Фақат дӯстони азиз мо сохтосем барое ки 21 ҳамин аср ба истодем. Одамо ба масалан хонаҳошон ба мешинанд. Тамоми мағозаҳо ба ин дароя бисёртар одам надидааст. Мо ҳамин чиза карозем ки як одамо масалан чӣ гӯям устоҳоям мебинанд. Ҳамин ойнаҳои 3D-ҳош ин як ойнаш одамо бисёр қиммат мефурӯшанд. Тарафҳои ҳамин дигар устоҳо мерид ин ганда қиммат. Мо нархаша паст карда монда дастакӣ месозем дӯстони азиз. Албатта аз сехам ҳам набор карда мепартом. Аз канали ютубам ба ҳамаша бинед. Аз магазинам ҳама хел дорам. Ина арзон вариант биям карда мешавад. Тамоми нархи хости дилатон ба сохта мешавад дӯстони азиз. Ин пластикош дӯстони азиз. Мана пластикаҳо биям. Пластикаҳо тезтар мешавад. Вай коре ки ҳамааш дастакӣ дӯстони азиз. Барои ҳамон камтар сабр мекунанд гӯнагар одамо. Сохта метем албатта. Ин пластикош мана дӯстони азиз. Пластик кае ки муроҷиат мекунед бемор сохта метем дӯстони азиз. Мана деҳаи Чорбоғ. Мана мана хонаҳои беҳад хушрӯ сохта шудааст. Тамом хонаҳое ки биноҳои бисёр андохта шудааст. Мана ҳамин солҳо чақа стройкҳо шудааст. Хандаша хӯрад мана чорбоғиҳо. Албатта одамое ки меҳнаткаш ҳастанд, савдогар ҳастанд, меҳнат мекунанд. Мана ҳамин хонаҳо ба тамом ягонта хони вай намебинед вайрона. Тамом хушрӯ ҳама ҷо обод. Деҳаи Чорбоғ бисёр одамои меҳнаткаш ҳастанд. Беҳад хонаҳошона зӯр сохтагӣ. Раҳмат барои ҳаматон. Аз саротон дарда набиянад. Мо ҳамеша ба хизмати шумо бошем. Саломат бошед.